бародаро салом алейкум. Ҳамин сторисро то ахира гӯш кунед. 4 нафаре ки обрӯи миллата нигоҳ накарда, обрӯи ҳамиқа бародарое ки дар ғарибияна пул кор мекунанд, хона равон мекунанд, ба нияти кор рафтагия нигоҳ накарда ба ҳамин кор даст задан. бародарои ғариб, бародарое ки дар Москваена кор мекунанд, илтимос ягон аккаунти духтаракие ки ягонҷо даъватон мекунанд, ё ки дар телеграм занг мезананд, ё ки менависанд ягонҷо кораи марҳамат биен, илтимос ягон ташда ҷавоб натен, ягонҷо нарен, ягон касал мисол менависантон блокшон кунен, илтимос ситуатсияра ҳамат медонен. гуфта намешавад 1000 намуд нағма ва 1000 намуд гапа 1000 намуд чиз менависантону даъватон мекунанд, нарен, ҳар кор шиданаш мумкин аст. худованд нигаҳбонтон боша. бародарое ки дар ғарибиен ба нияти кор рафтагиен, алло нигаҳбон, эҳтиёт кунед. як чизи дигара бугум, ягон гапам хато бошад, пешаки узр. ва гурӯҳи ассоатсиясияи блогерҳо қати вақти мо бегаҳ видео партофтем ва ситуатсия ки дар Москва шида буд. Дуро ман комментариёша хондам. баъзе бародарон айфунанд ки чиба дар бораи Фаластин ягон гап намегӯен ё ки сторис намекунем, блогерои Тоҷикистон ҳамат хапен. бародаро, видеое ки мо мекунем, сторисе ки мо мекунем, ягон чиза ришад намекунад дар ҳолате ки ҳамиқа давлатҳо медонанд ки дар Фаластин ҷанге. ҳамаи мо бандаи худоем, ҳамаи моро худованд ҳақл додагие. мо дар сари ҷои намозмон ҳар соата, ҳар минут дар мардуми Фаластин дар ҳақшон догӯем. бародаро, аи ситуатсияе ки дар Москва шида мо видео кардем, бародарои тоҷики моай ва ҳар ҳолат да ҳар кор шиданаш мумкин аст. ба фикрам ки мара дуруст фаҳмидем. худованд нигаҳбонтон, парвардигор мушкилии тамоми дунёро ҳал кунад ва осон кунад. алло нигаҳбонтон. Мы, народ Таджикистана, выражаем искренние соболезнования. Мы, народ Таджикистана, выражаем искренние соболезнования семьям погибших и пострадавших в результате теракта, который произошел 22 марта в Крокус Сити Холл. Этому преступлению против человечности нет никаких оправданий. Запомните, у терроризма нет ни национальности, ни расовой принадлежности, ни вероисповедания. Мы скорбим вместе с вами.